Ишхеле ки ба мо маълум аст, ки дар тогзорҳо ҳозир бисёртар зиёни калонро занбур ва паррандаҳо мерасонанд, ки бар зидди инҳо бо истифодабари заҳрхимикатҳо яъне таъсири он таъсир намерасонад. Ман ҳозир ба шумо яке аз усулҳои беҳтарин, яъне ки инро ба ҳар як хонавод ин усулро истифода бурда метавонад. Яъне дар ҳар як хонавод мо метавонем аз ҳамин хел халтачаҳо гирифта истифода барем. Яъне халтачи суроқияш яъне суроқи дорад, шамол бемалол мегузарад, ангур ҳеҷ ягон дард ба гирифтор намешавад. Мо аз ин халтачаҳо аз ин халта ҳамин хел халтачаҳоро мо мекунем, медӯзем. Яъне ин халтачаҳо аз ин халтачаҳо яъне бурида гирифта дӯхтан мумкин аст дар ҳар як хонадон ва ин халтачаҳоро гирифта ба ҳар як хӯшаи ангур андохтан мумкин аст, ки ин халтача аз занбур ва ҳашаротҳо ҳосилро нигоҳ медорад. Халтача тайёр шуд, мо метавонем ҳар як хӯшаи ангурро бо ин халтачаро бо ангур мепӯшонем. Ангурро бо халтача мепӯшонем. Яъне болои онро барое ки занбур надарояд, мо бо респунча мебандем. Ана ин тайёр шуд. Акнун ба ин хӯша ягон хел занбур ва паррандаҳо зиён намерасонад. Аҳамияти он дар он аст, ки мо ҳосили худамонро пурра аз эмин дошта аз ҳашаротҳо ба ин соҳиб шуда метавонем.